салом алайкум бародаро. мо якҷоя метавонем мушкилиҳоро паси сар кунем. мутаассифона на ҳар кас мустақилона ба мушкилиҳо мубориза мебарад. биёед бародаро дар Фархор ҷамоати диёти Хуросон як кори хайрро якҷоя мекунем. ҳозир як гурӯҳ одамон ба дастгирии мо ниёз доранд. онҳо бе кӯмаки шумо наметавонанд ин мушкилиҳоро бартараф кунанд. ҳадафи мо ин аст ки маблағ лозим барои роҳҳои фарсудашуда аз пеши масҷиди ҷомеа то пушти мактаб. саҳми хурд кори бузург. бародаро, чӣ қадаре ки метавонед вобаста ба шароит кӯмак кунед, то ин ки дар ин роҳҳои фарсудашуда мӯйсафедҳо азоб накашанд. бародаро, агар бовар накунед, ман силкаи группаи WhatsApp-ро дар комментария мемонам. дароен дар он ҷо суҳбат кунед. инчунин кадоме ки самҳояшонро мегузоранд дар группаи WhatsApp чекашонро партоянд, то ин ки мо фаҳмем киҳо самҳояшонро мегузоранд. саломат бошед. ассалому алайкум бародаро. дар ноҳияи Фархор ҷамоати диёти Хуросон, маҳаллаи Тоҷикистон, роҳ ба масофаи 800 метр ҳам мунфарш карда мешавад, ҳам латокҳои обпартов. бародаро, як гурӯҳ одамон ба дастгирии мо ниёз доранд. хайр, барои роҳи масҷид ки роҳаш фарсуда шудааст, мӯйсафедҳо дар ин роҳ азоб мекашанд. вобаста ба шароит кӯмак кунед бародаро. агар бовар накунед бародаро, ман силкаи группаи WhatsApp-ро дар комментария закрепид мекунам. дароен дар он ҷо гап занед. ва инчунин кадоме ки бародаро самҳояшонро мегузоранд, чекҳояшонро дар группаи WhatsApp партоянд, то ин ки бародаро фаҳманд ки киҳо самҳояшонро мегузоранд. саломат бошед бародаро.